салом мегӯем ба дӯстдорони варзиш. Ин барномаи махсус барои шумоаст ки дар он оид ба бизнесҳои номуваффақи Криштиану Роналдо бароятон иттилоъ медиҳем. Ҳамчунин ба шумо дар бораи подписчикҳои қалбакии 10 футболисти машҳури ҷаҳон хоҳем гуфт. Хулас, гуфтаниҳои зиёде дар пеш аст, пас моро то охир ҳамроҳ бошед. офтобро бо доман пӯшида намешавад. гузоришҳо нишон медиҳанд, ки ҳатто Криштиану Роналдо ва Лионел Месси дар Инстаграм подписчикҳои қалбакӣ доранд ва бо ин пайравон онҳо даромади калон ба даст меоранд. Суперситораи Португалӣ дар байни 400 миллион подписчики Инстаграми худ тақрибан 92 миллион аккаунти қалбакӣ дорад. Метарсам, ки ин ситораи футбол дар кадом гип иштирок накарда бошад. Не, Криштиану Роналдоро гунаҳкори ин кор намедонанд ва мегӯянд, ки ин ба афзоиши шумораи ботҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ вобаста аст. ҳоло Криштиану Роналдо маъруфтарин шахс дар барномаҳои мубодилаи аксҳо ба мисли Инстаграм буда, барои ҳар як паём ё посте, ки дар Инстаграм нашр мекунад, қариби 1,7 миллион доллар ба даст меорад. вале нигоҳ кунед, ки агар 92 миллион мухлиси ӯ қалбакӣ бошад, пас ӯ аз пушти онҳо дар ҳар пост 388 000 фунт стерлин зиёд пул кор мекунад. Криштиану Роналдо ягона варзишгар нест, ки тавассути ҳисоби қалбакӣ ва ботҳо пули зиёд ба даст меорад. Лионел Месси дар Инстаграми худ тақрибан 70 миллион мухлиси қалбакӣ дорад, ки аз пушти онҳо барои ҳар пост 287 000 фунт стерлин пул кор мекунад. баъд аз Месси ва Роналдо Неймар меистад, ки тақрибан 34 миллион мухлиси қалбакӣ дорад ва аз ҳисоби онҳо 140 000 фунт стерлин барои ҳар як пост маблағ мегирад. агар идома диҳем, Килиан Мбаппе ва Рамос тавассути ҳар як пост аз ботҳо 52 000 ва 47 000 фунт стерлин пул кор мекунанд. Гарет Бел, Златан Ибрагимович ва Карим Бензема низ аз ҳар пости кардашон дар Инстаграм аз ҳисоби ботҳо тақрибан 45 000 фунт стерлин ва ситораи Ливерпул Муҳаммад Салоҳ аз ҳисоби пайравони қалбакии худ дар Инстаграм 41 000 фунт стерлин маош мегирад. Луис Суарес низ дар ин рӯйхат даҳум аст ва тахминан 39 000 нафар пайравони қалбакӣ дорад. суперситораи Португалӣ Криштиану Роналдо дар ҳоле мехоҳад клиникаи трансплантатсияи мӯяшро васеъ кунад, ки дар баъзе аз тиҷораташ аз ҷумла дар фурӯши либос он қадар муваффақ нашуд ва ҳатто чанд аз мағозаҳояшро бастанд. Криштиану Роналдо тасмим гирифт, ки ин клиникашро дар шаҳри Валенсияи Испания кушояд. айни замон Роналдо дар Испания ду клиника дорад, яке дар Мадрид ва дигаре дар Марбела сохта шудааст. шарики тиҷоратии Роналдо дар лоиҳаи клиникаи трансплантатсияи мӯй эълон кард, ки дар моҳи оянда клиникаи нави худро мекушанд. дармонгоҳро бо маблағи 2 миллион фунт сохтаанд. Роналдо, ки чанде пеш 37 сола шуд, ҳамчунин тиҷоратҳои дигар дорад, аз ҷумла роҳандозии меҳмонхонаҳо ва истеҳсоли либос бо бренди CR7. аммо моҳи гузашта хоҳари Криштиану Роналдо Элма Аверо эълон кард, ки дукони либоси онҳо дар Мадера ба қадри кофӣ либос нафурӯхтааст ва онро бастанд. ин бори аввал нест, ки хонаводаи Роналдо мағозаҳояшонро мебанданд. соли гузашта онҳо як тарабхонаро дар Мадера баста буданд ва мағозаи либоси CR7 дар Виламураи Алҷазоир дар соли 2020 бо сабаби кам харидор буданаш низ баста шуд. тавре шумо шоҳидед, мо дар гузориши аввал гуфтем, ки Криштиану Роналдо 92 миллион подписчики қалбакӣ дорад. ҷолиб ин аст, ки мағозаҳои ин футболист харидорони қалбакӣ ҳам доштаанд, яъне маълум карданд, ки бисёр аз муштариёни онҳо аз рӯи кунҷковӣ ба мағозаҳои либоси CR7 ворид шуда бидуни харид рафтаанд. дӯстони азиз, мо низ бовар дорем, ки шумо аз рӯи кунҷковӣ ба саҳифаи мо ворид нашудаед. бовар дорем, ки аллакай ба канали мо обуна шудаед. мо бошад барномаро давом медиҳем. муфлис шудани мағозаи либосҳои Криштиану Роналдо гарчанде хуб ҳам набошад, ба мисли мушкили Неймар шояд дарнок ҳам нест. зеро Неймар, ситораи Бразилии ПСЖ, қурбони як ғорати киберӣ шуд ва як қисми суратҳисоби бонкии ӯ дар Сан-Паулои Бразилия холӣ шуд. пулиси Бразилия мегӯяд, ки як ҷавони 20 сола аккаунти Неймарро рахна карда муодилаи 37 000 евроро ба як моҳ бурдааст. гуфта мешавад, ки ин ҷавон узви як гурӯҳи ҷиноӣ аст, ки тавассути муомилоти ғайриқонунӣ
қонунӣ ба қаллобӣ даст мезананд. Неймар ягона қурбони ғора нест. ӯ суратҳисоби чанд муштари дигарро низ холӣ кардааст. дӯстони азиз, бо ин хабар барномаамонро иктифо мекунем ва бовар дорем ки писандатон омад. Агар шумо дар комментария назару фикратонро нависед, ин масъулияти моро бештар мекунад. Вале агар боз лайк мондаву ба канали мо обуна шавед, бовар кунед ки мо як ҷаҳон илҳом мегирему барномаҳои беҳтарро барои шумо сабт мекунем. Ногуфта намонад, ният дорем дар барномаҳои баъдӣ оид ба коллексияи ҷавоҳироти Криштиану Роналдо ва коллексияи мошинҳои Муҳаммад Салоҳ ва дигар мавзӯъҳои ҷолиб гуфта гузарем. Агар ин мавзӯъҳоро пропускат кардане набошад, пас баъд аз обуна шудан зангуларо ҳам пахш кунед. То дидан, саратон мисли майдон сабз бошад.